салом ва рӯз бахар бинандаҳои азизи озодӣ. Умедворам хубед. барномаи Навиди бомдодиро барои имрӯз 19 август аз душанбе тақдиматон мекунам. Шаҳлои Абдулло ҳастам ва то чанд лаҳзаи дигар шуморо бо охирин хабару гузоришҳои Тоҷикистону ҷаҳон ошно мекунам. Соат дар душанбе 11. Сархати хабарҳои рӯз. Аз 4 ба 14 парвозҳо ба Русия бештар мешаванд. баҳси марз дар суҳбати Путину Раҳмон. ҳам андоз, ҳам закот. Фатвои Шӯрои уламо. агентии авиатсияи граждании Тоҷикистон хабар медиҳад ки шурӯъ аз ҳафтаи оянда парвозҳои мунтазами байналмилалӣ дар хатсайри Душанбе Москав Душанбе аз 4 парвоз ба 14 парвозӣ дар як ҳафта афзоиш дода мешавад. Ба иттилои ин оҷонсӣ афзоиш ёфтани парвозҳои мунтазами байналмилалӣ барои пурра қонеъ гардонидани талаботи мусофирон ба нақлиёти ҳавоӣ ва коҳиш ёфтани арзиши чипта заминаи мусоиде фароҳам меоварад. зимнан дар баробари афзоиши парвозҳои мунтазами байналмилалӣ дар хатсайри Душанбе Москав Душанбе қарор қабул карда шудааст ки аз фурудгоҳҳои байналмилалии Душанбе Хуҷанд ва Кӯлоб ба фурудгоҳҳои байналмилалии Федератсияи Русия ки парвозҳои байналмилалӣ дар ин фурудгоҳҳо барқарор шуданд як парвозӣ дар як ҳафта дар ҳамаи самтҳои барқарор шуда амалӣ карда шаванд. Қаблан расонаҳои русӣ иттилоъ дода буданд ки аз 27 август дар масири Москав Душанбе ҳафтаи 7 парвоз анҷом мешавад. Парвозҳо миёни Тоҷикистону Русия 1 апрел оғоз шуданд. Феълан ширкатҳои Somon Air ва Ютер миёни ду кишвар парвозҳои доимӣ анҷом медиҳад. Бар илова ширкатҳои Уральские авиалинии Ямал ва Сибир ҳам мусофиронро ба Русия мебаранд. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред. шӯрои уламои марказии исломии Тоҷикистон мегӯяд супоридани андоз ё молиёт ба давлат сарватмандонро аз пардохти закот озод намекунад. ин шӯро ки ягона ниҳоди содиркунандаи фатво дар кишвар аст дар сомонаи расмияш навишт супоридани андози мол ба закот дохил намешавад, зеро закот дастури шариат буда ҳисоби он ҷудогона аст. мутобиқи таълимоти дини ислом пайравони он ки дороиҳояшон давоми сол аз меъёри муайян боло аст бояд қисме аз сарваташонро ба шахсони нодор ва муҳтоҷ хайр кунанд. шӯрои уламои Тоҷикистон эълом дошт ки имсол аз даромади 25 000 сомонӣ фард бояд 625 сомонӣ закот диҳад. Эмомалӣ Раҳмон ва Владимир Путин зимни як тамоси телефонӣ барои ҳалли сулҳомезии қазияи Афғонистон суҳбат карданд. дафтари матбуоти раиси ҷумҳур хабар медиҳад ки тарафҳо гуфтанд шиддати вазъ дар ин кишвар ба амнияти минтақа таҳдид дорад. ҷонибҳо бо таъкиди он ки шиддат гирифтани вазъият дар ин кишвар метавонад ба ҳолати умумии амнияти минтақавӣ таъсири манфӣ расонад, ҳамоҳангии минбаъдаи талошҳои дуҷониба ва бисёрҷонибаашонро ҷиҳати таҳкими ҳифзи сарҳади Тоҷикистону Афғонистон ва мусоидати ҳамаҷониба ба раванди ҳаллу фасли сулҳомези қазияи Афғонистон ҷонибдорӣ намуданд, навиштааст манба. эмомалӣ Раҳмон ва Владимир Путин мувофиқа карданд ки тамосҳо ва ҳамкориҳои зичи миёни вазорату идораҳои дахлдори ду кишвар дар масъалаҳои таҳкими сулҳу суботи минтақавӣ идома дода шаванд. кормандони пулисии пойтахти Русия ҷасади як зани тоҷикро аз дарёи Москав ёфтанд ки бо 4 зарби корд кушта шудааст. пайвандони Умеда Малаеваи 35-сола рӯзи 18 август ба радиозадӣ гуфтанд ки ӯ як ҳафта пеш нопадид шуда буд. вақте аз ӯ дараке нашуд ба шуъбаи полиси Москав муроҷиат кардем. 2 рӯз қабл ҷасадашро аз дарё ёфтанд, хабар дод яке аз наздиконаш. Умеда Малаева омӯзгори синфҳои ибтидоӣ дар мактаби ноҳияи Данғара буда 5 сол қабл ба муҳоҷирати корӣ ба Русия рафтааст. ҳар сол дар Русия садҳо муҳоҷири тоҷик ба иллатҳои гуногун ба мисли садамаи нақлиётӣ, фалокат дар сохтмон, маризӣ ва қисме бо марги иҷборӣ
аз ҷумла дасти гурӯҳҳои роҳзан ё қавмгаро вафот мекунанд. вазорати корҳои хориҷии тоҷикистон мегӯяд соли 2020 тобути 300 шаҳрванди кишвар аз Русия ба ватан оварда шуд. соҳибони тарабхонаҳо дар Москав муаззаф шуданд ки тамоми кормандони худро ваксин гузаронанд. мақомот мегӯянд дар ин кишвар шумори мубталоён ва фавтидаҳои коронавирус рӯзҳои ахир бештар шуданд. ҳамкорам Абдулло Ашуров дар ин мавзӯъ тафсилоти бештар дорад. моҳи июни имсол мақомоти Москав ба сарварони як қатор соҳаҳо 2 моҳ муҳлат доданд то 60% кормандонашонро эм кунанд. ин дастур ба кормандони соҳаҳои тандурустӣ, маориф, муассисаҳои банкӣ ва амалан тамоми бахши хидматрасонӣ аз толорҳои зебоӣ то қаҳвахонаҳо ва тарабхонаҳо дахл дошт. тибқи ин фармон роҳбарон метавонанд шахсонеро ки аз ваксинагирӣ саркашӣ карданд аз кор хориҷ кунанд, аммо дар амал пас аз машварат бо адвокатҳо ин амалан ғайриимкон аст, мегӯяд Сергей Миронов. дар воқеъ бархилофи онче ки дар расонаҳо гуфта шуд, тарабхонаҳо ягон имконият надоштанд. тибқи қонун тарабхона наметавонад кормандро аз кор хориҷ кунад. тарсонидан ва таҳдид ғайриқонунист. онҳое ки ба эмгузаронии теъдоди зарурии кормандон таваҷҷӯҳ намекунанд, метавонанд то 1 миллион рубл ҷарима шаванд. ин каме бештар аз $13,500 аст. маълумот дар бораи кормандони эмшуда ба суроғаи шахсӣ дар торнамои шаҳрдории Москав ворид карда мешавад. ҳама чӣ баррасӣ карда мешавад. кормандон ҳастанд, онҳо расман сабти ном шуданд, маош мегиранд. ёфтан ва муайян кардани ин ки онҳо эм карда шуданд осон аст. дар шаҳри Санкт-Петербург фоизи ҳадди аққали кормандони ваксинашударо то 80% боло бурданд. аммо дар ин ҷо муҳлат барои тоҷирон дертар 15 октябр муайян шудааст. соҳиби як тарабхона Александр Затулеветров бовар дорад ки ба мақомот муҳим аст то маъракаи иттилоотӣ дар бораи аҳамияти ваксинаро тақвият диҳанд. шояд дар ин ҳолат теъдоди афроде ки шубҳа доранд камтар мебуд. мумкин аст ки дар бораи таъсири манфӣ агар бошад бештар суҳбат карда ҳамаро бовар кунонид. ба онҳое ки шубҳа доранд ягон кӯмак расонед. бо вуҷуди ин дар Москав ва Санкт-Петербург мақомот тадриҷан ба сабуксозии маҳдудиятҳо шурӯъ карданд. масалан дар Москав кори ҳатмии фосилавӣ барои 30% кормандон бекор карда шуд. дар Санкт-Петербург бошад фаст фудҳо дар марказҳои савдо кори худро дубора оғоз карданд. бахши як рӯзи таърихро ҳамкорамон Хиромон Бақозода тақдиматон мекунад ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихӣ дар рӯзи 19 августро фаро мегирад. 19 августи соли 2013 созмони милали муттаҳид гуфт 10% калонсолони тоҷикистон фарбеҳ буда дар қиёс бо дигар кишварҳои осиёи марказӣ ин камтарин нишондод будааст. фарбеҳиро табибон нишондоди носолимӣ меноманд ки далели аслиаш пурхӯриву камҳаракатӣ ва риоя нашудани меъёри истеъмоли ғизои солим будааст. 19 августи соли 2015 духтари кӯчаруби тоҷик Мунира Мирзоева як симои харитаи зебоӣ дар интернет бо истиқболи гарми сокинони тоҷикистон рӯбарӯ шуд. чеҳраи хандони духтари тоҷик бо либоси кӯчарубии корӣ яке аз хотирмонтарин қаҳрамонҳои харитаи бонувони зебои ҷаҳон гардид ки онро аксбардори румини Михайла Норак таҳия кардааст. 19 августи соли 1961 зодрӯзи овозхони маъруфи тоҷик Муборакшоҳ Мирзошоев аст ки дар 39 соли умраш тавонист равияи хоси худ дар мусиқии замонавии тоҷикро ба роҳ монад. бо гузашти солҳо таронаҳои Сабзабанозу Чорҷавон ва дигарҳо ганҷинаи мусиқии замонавии тоҷик боқӣ мемонанд. бонки миллии тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 19 август чунин эълон кардааст.
бинандаҳои азиз, шумо навиди бомдодиро тамошо кардед. Матлабҳои аз ин бештарро дар вебсайти мо радиозодӣ тамошо кунед ва саҳифаҳои моро дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед. назару пешниҳодҳои худро ба мо нависед. То барномаи баъдӣ, худо нигаҳдор.